Эрон, Тоҷикистон ёвон. Ба пеш Тоҷикистон. Ба пеш Тоҷикистон. Бо тохтон ҳам мебари биёри ҷай бача. Ҳамин коре кунанд ки бозимон ҷонон шавад, кайф кунем. Ича дар кор моне. Ягон намуди варзиш бепараҷа намешавад. Як рӯз ғолиб мешавад, як рӯз мағлуб мешавад. Нигар ки футболкора Тоҷикистон ба пеш. Ана салом, салом дӯстони азиз. Эрон ва Тоҷикистон. Эрон, Тоҷикистон ёвон. Мақсад ман 100% конкретно ба боварӣ гуфтанем ки ҳозир Тоҷикистон мебурад. Гарантияш кати печат дора буд. Дуо мекунем ки Худованд бачаҳоро қувват як ғалабаро ба даст биёрем. Мо де нича намегам, вообще нича намегам. Нича дар кор моне. Дар кор нест, фақат победа. Худо қувват як ранг ҳамун бозие ки Россия да бозӣ карданд, агар ҳамхали бозӣ кунанд, Худо хоҳад мо қаҳрамон мешем. Тоҷикистон ба пеш, ҳам шуморо дӯст медорем. Ба пеш. Ба пеш, пеш, ба пеш. Чӣ гуфтанем пеш аз бозӣ ҳеҷ намегем, баъди бозӣ иншоалло бачаҳоро Худо қувват чӣ қувват шуд тамошобиноро? Аба тамошобино чӣ гуфтанем? Тамошобино биен касе берда бидурем мусиқӣ кунем. Боз ҳамина дӯстони азиз бесаброна интизорем ки ҳамин Тоҷикистон пешқадам шаву ба боло бурояд. Чемпиони як Тоҷикистони чемпиони дунё шава. Мо дуогӯем фақат ки чемпиони дунё шава. Аллоҳу акбар. Иншоалло умедворем Тоҷикистон имрӯз ғолиб меорад, Эронро мезанад. Эрон, Эрон. Нигар ки футболкора Тоҷикистон ба пеш. Мухлисоем фақат. Ай таи дил ба пеш. Салом алейкум. Коро хуб? Ҳама чӣ кардем? Хуш омадед. بازی یکم تایم 0-0 انشالله که دیم تایم دار دیم تایم منو میزنه گل میزنه نه خندی و باش خیلی بازی کردن اخی سوز بازی کردن بازی بابیگی نکنن گل بابیگی نکنن همین کار کنن که بازی ما جانون شما در کیف کنه. سلام دوستان عزیز، این زمان در فوتبال هستیم. این اینجا هم بلاگرها هم اشتراک داره. خدا خواه امیدوارم که تاجیکستان میزنه. این اینجا همه در اینجا ایستادگی نداره. سلام علیکم برادرها، ساز نازه این منم بلاگر اکوام بلاگر اکتیورا همه کسا زنده باشید. با پش تاجیکستان، با پش. تشکر خیر رفتاشتم. باور کنه ما بسیار امیدوار باشیم که نصیب فوتبال ورزش. دکتر جان دکتر انشالله ما ناامید آدمی است که باوری ندارم. ما امید از خدا داریم. دو гап надорад, роҳ афтода нашаванд. Иншоалло ба ҳар мо бо пеш ҳастем. Иншоалло ояндаро мебарем. Набошед. Акай дӯстмурод, бачаҳо чӣ хел бозӣ карданд? Бачаҳо бовар ки ҷонон бозӣ карданд. Барои чӣ гуфтанд ки и Эрон панҷум дар рӯи дунёи дар мини футбол. Бовар кунед, ё қати шӯхӣ кардан дар кор нест. И 1-0 мо ба хайр фикр кунед ки буридем мо тоҷикҳо. Зинда бошед. Бародарои азиз, спортсментҳо, футболбозо, баетсо, кадоме ки дар соҳаи варзишай, мо ҳама вақт қайд шумоем, рӯ афтода нашен, зиғ нашен. Тоҷикистон ба пеш, бозиҳо дар пеш. Ай пешай. Мо дар хуҷа будем, камтарак дер кем ростӣ. Ай бозиҳои дига мо ҳама вақт дар бартонем, мо дар любой ҷо қайдтон. Саломат бошӣ, шери нар, саломат бошӣ. Ту кулоби бо тоқитон ҳам мебарӣ, биёри ҷай бача. Саломат бошӣ. Ҳами ягон намуди варзиш бепаражаи намешавад. Як рӯз ғолиб мешавад, як рӯз мағлуб мешавад. Любой ҳолата бояд дар бари команда дӯстдоштатон бестем. Тамом. Саломат бошӣ, аки Беруҷон. Шери нар. Дӯстони азиз, Худованд нигаҳбонтон.